Вақте ки пешравӣ шид, боз Россия омад, гуфт, ки шумо чӣ хеле мусулмоне, ки алифбети чаро дар тай по мепартоед? Шумо бояд забонтонро кирилӣ кунед. Боз гаштан, ино кирилиш кунанд, боз як аср дига ҷоҳил мо. Имрӯз мо ягон гап мегем, мардуми муаллимои донишгоҳҳо мегӯянд, ки чӣ ба шумо чизое мегӯянд, ки муллои пеш нагуфтанд. Як чанд вақт гуфтем, ки чӣ ба шумо зоологияро гирифтем, одам ай маймун шид, муаллим дарс дод, зану гулакша нун дод. Гуфт, ки хай, мо фаҳмидем, ай маймун нестем, мо ира гирифтем. Гуфтум, дидӣ, ки фарҳанги тоҷик дунявишам ақиб буд, динишам ақиб буд. Вақте диниш ақиб буд, мардуми шиа дар дуруни мардуми ҳанафи мазҳаби Тоҷикистон кор карданд, омадан гуфтанд: бародар, усули дин, бародар, ҳашт қисм аст, намедонам, надонӣ, хар дар гил бимонӣ. Ин усули мазҳаби Имом Аъзам нест, ин усули шиа аст, ки севум имомату чорум набувват. 12 имом дорад. Аввал увода бояд имом биёрӣ, баъд пайғамбарона. 12 имом дора, мега, ино аз пайғамбарода бузурганд. Ё ин ки, масалан, Қасасул-анбиё нависта, ки замин дар тори говай, гов дар тори моҳия ҳаракат мекунад, замин меҷунбад, наузу биллоҳ. Вақте ки дидан, фарҳанги дунявӣ ва динии мардуми мо бениҳоят паст аст, ҳар як инсон омад, касеро буду модару падарта домте, мега, ё Зулфиқор, ё Хуҷаи Хизр, ё номе, ки дар дуош номи Худо нест. Он чи ки шиа таълим дод ва то имрӯза ҳамин сар, ҳамин чизе, ки дар миллати мо имрӯз парешонӣ овардагӣ, худи шиао оварданд. Мо инро вазифа додесем, аяла дар уҷа, дар иҷа, дар иҷа, ино бар сари мардуми ҳанафи мазҳаби тоҷик ҳазорҳо навъи мусибат овардесанд. Дар дунё инҳо фарзандони яҳуданд. Абдулло ибни Сабо яҳудӣ гуфт, ки ислома бо ду тариқа мезанӣ: ё тақвоша мегирӣ, Аллоҳ таоло аз ино нороз мешавад, ино ҳалок мешаванд, ё ин ки худ шақати худаш ҷанг медозӣ. Абдулло ибни Сабо яҳудӣ аввалин хишти шиаро бонд. Гуфт: наузу билло, Али худой. Гуфт: наузу билло, 12 имомай пайғамбарода болоанд. Гуфт: наузу билло, сифати Аллоҳ як шамия, ки камкам дурӯғ мега, наузу билло. 76 миллион аҳолӣ дора Эрон, як духтар ба номи Оиша надорад. Лекин имрӯз чӣ қадр дӯстия қати мо, аз фарҳанги мо истифода бурдам. Ҳозир имрӯз як